امروز قرار ایدی قربان انا бола انا ای ازبکستان ای خورازم انا کو казан انا казан тамошо кунед дар чӣ авқот пухтеста у печка май дагам яктага ана казан якни қариб 20-40 кило гӯшта возида дурнами ям 40 кило гӯшта да болои печка плита печка не плита ана ка авқот пухтеста ям бародар и хоразмский авқот меганера ана ки як гӯспанда bir гӯспанд олдина ана ки як гӯспанд гирифт ҳамин одам як гӯспанд 40 кило 40 кило 40 кило гӯшт берда 40 кило гӯшт қалдина живой 66 кило o'zi chiqishi 66 kilo. Вот. Ana